созҳои ба кор рафта дар мусиқии суннатии шашмақом аз рубоб, барбат, доира, даф ва танбур иборат аст. Шашмақом аз мақомҳои бузруг, рост, навод, дуго, сега ва ироқ ташкил шудааст ки ҳар кадом дорои махсусиятҳои хоси худанд. Ташкилоти умумиҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид оид ба маориф, илм ва фарҳанг ЮНЕСКО дар соли 2000 шашмақомро дар феҳристи кӯҳантарин сабкҳои мусиқӣ ва ҳамчунин сармояҳои ғайримоддӣ сабт кардааст. Ин ҳам дар баробари фалаку наврӯзи тоҷикон. Ин бозгӯи он аст ки шашмақом ганҷинаи безаволест ки аз нигони тамаддунофари мо мерос монда. Ҳар савту навои он моро ба кӯҳи худшиносиву меҳампарастӣ ҳидоят менамояд. имрӯз бо сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ин мусиқии суннатии қадимаи миллати тоҷик дар ҳоли рушд аст ва дар мактабу донишкадаҳои мусиқии кишвар ба омӯзиши ин жанр таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 12 майро ҳамчун рӯзи шашмақом таҷлил менамоянд. ба хотири ин дар тамоми манотиқи кишвар ҳамоишу барномаҳои мукаммали консертӣ ташкил ва роҳандозӣ карда мешавад. барномаи фарҳангии имрӯза ки бо ибтикори Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи даст гирифта шуд, идомаи чунин чорабиниҳост ки ба хотири рӯзи шашмақом ташкил ва роҳандозӣ шудааст. роҳбарияти кумита ҳозиринро ба ин санаи таърихӣ табрику шодбош гуфта, фаъолияти ансамблҳо ва мақомхонҳои кишвару назара сарзӯбӣ намуданд. ҳамасола чунон анъана бахшида ба рӯзи шашмақом чорабиниҳои фарҳангӣ дар тамоми гӯшаву канории кишвар баргузор мегардад ва мо низ ки давомдиҳандагони кори устодону бузургон ҳастем ва ҳамчун меросбари шашмақом дар қатори дигар шашмақомсароёни Тоҷикистон мо низ ҳар сол барномаи консертии худро баргузор менамоем ки албатта ин ҳам пост доштани мероси фарҳангии халқи тоҷик аст ва ҳам шод сохтани мухлисони шашмақом, мухлисон ва дӯстдорони мусиқии шашмақом. таъкид шуд ки бо дар назардошти талаботи рӯз барои хоҳишмандони мусиқии шашмақом имкониятҳо фароҳам гардида дар ин ҷода пешравиҳо хеле зиёданд. дар чорабинии тантанавӣ ҳамчунин ба ҳунармандону мақомхонҳои ансамблҳо ва дастаҳои ҳунарии шашмақом тӯҳфаву сипосномаҳои кумитаи тадорукот супорида шуд. барномаи фарҳангӣ ки аз ҷониби ансамбли шашмақоми назди кумитаи телевизион ва радио таҳия шуда буд, ба чорабинӣ тароватидона зам намуд.